You, he, she, is, we, you, they, are. Present continuous tense. Настоящее длительное время. 2003-2004 прокурори шаҳри Конибодон Бардишоев миллапар буданд. фарзандошон нав ба хондан шурӯъ кардаги буданд. баъд ман вақте ки гуфтам ки аку дарс намедиҳам, миллапар худо ҷойгашонро ҷаннат кунад, ҳамин хел инсони хуб буданд ки телефон кард. маълима, чӣ шумо хеста дар атрофи талабаҳотон шогирдотон рақс мекунед? не, агар ҳамон калима рақс бошад, ҳамон данс гуфта нишон метиҳам, гӯям ҳозир шумо шишта метонед? ҳа, шиштама болиш монда мешинам. маълимаҷон, ин хел накунед. талабаҳо шогирдотон шуморо интизор, шумо бояд дарсид. аз рӯи ҷадвал инашон меран, инашон мебиён. ҳамин хел аз ҳамон солисе ки бо дарс метиҳам. категории дараҷаи олӣ додан. аз муваффақиятҳои худам, аз кори худам хеле худам қаноатманд. барои он ки талабаҳом, шогирдонам дар озмуни ҷумҳуриявӣ иштирок карданд. пештар Freedom Support Act буд, баъдтар Flex буд. иштирок карданд, ғолиб гаштанд. дар муддати 1 сол дар як оилаҳо зиндагонӣ карданд, омаданд. хеле хурсандам. ҷина мешмурам бо мобайнаш ва аёдам мебурӯд. ҳозирам якчанд талабаҳом дар ҳамонҷо зиндагонӣ карда истода ки ба онҳо мефахрам. шогирдонам хеле бисёр дар Амрико, Олмон, Франсия, Белгия. инам аберачам. мана дастёр дарсаш тамом шуд, омада аллакай дастёр ҳозир хӯракома гарм мекунад, чояма мебиёрад, дастёр ноштамро мешӯяд. худо ва ахудо беадад шукр мекунам. гарчанде ки маъюби гурӯҳи якум бошамам, ҳеҷ худама танҳо ҳис накардам, баро ки аз саҳар то бегония хонам ба одамо ҳастам. 19 сал бузургтар мо дар обрӯ мекунем, маълимаи хабар мегирем, ягон хоҳишон бошад ёрдам медиҳем. доимо ҳам бим дарашон шудаги саҳар бегони мебим дарашон шудаги хабар гирифтан мебарем. фақат больница ва насилка ки мефурӯранд бо мебуроранд. мехезанд, мешканад, бо больница, беморхона бо мебиёранд. акнун 1 сол ба як бор ё 1.5 сол ба як бор. ман вай сол иди қурбон ба хони падару модарам барафтам. бо аком, бо ҷиянам омда гирифта, фурӯварда бурданд.
была и такая. Hiç pür нашудит, хаммас жошарда.